мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайд ки дар толори барҳавои крокус фитнес баргузор гардид ба таътили тобистонаи мактаб бачаҳо рост омад. дар маросими ибтидои сабқат қайд карда шуд ки соҳаи варзиш дар даврони соҳиби истиқлолӣ рушду нумӯ ёфта ширкати варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои барунмарзӣ ҳам бештар гардид. гуфта шуд ки дар баробари мунтазам роҳандозӣ намудани мусобиқаҳо бояд ба оммавигардонии тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳам аҳамияти хоса зоҳир кард. ҳамчунин кори муваффақонаи федератсия дар омода намудани мутахассисони ҷавон баръало эҳсос мегардад. бо мақсади фароҳам овардани машқу тамринҳо сол ба сол бунёди иншооти варзишӣ низ вусъати тозаро касб кардааст. яке аз чунин толорҳо толори крокус фитнес мебошад. дар ин ҷо аллакай гурӯҳҳои мо дар як сатҳи баланд тамринҳои худро гузарондесанд. аллакай мо имрӯз аввалин турнири ин крокусро баргузор гардондем ки мо миннатдории худро бо роҳбарияти ин клуб мерасонем ки чунин толори зеборо барои ҳар як фарди шаҳри мо сохтааст ва варзишгарони мо метавонанд ки аз ин барсамар истифода баранд ва дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳур шаъну шарафи тоҷикистонро баланд бардоранд. мусобиқаи кушодаи шаҳрии дастаҳору аз шаҳри душанбе ва ноҳияи ёвон ҷамъ овард. аслан ба мусобиқаи мазкур ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои шаҳрӣ, ноҳиявӣ ва вилоятӣ ширкат варзиданд. мусобиқаи унифайд аз рӯи муҳорибаи классикӣ ташкил гардид. чемпионати мазкур ба варзишгари наврас мирамин набиев омад кард. сеюм маротиба аст ки ман дар мусобиқа ҷои аввалро мегирам ва маро муаллимам Каримов Алишер ба ин мусобиқа хеле хуб омода кардааст. ман хеле хурсандам ки дар ин мусобиқа ҷои аввалро гирифтам ва мехоҳам ба кӯлаҳои баланд расам. дар ҳақиқат қувваи худро дар мусобиқаи дохил санҷидан кори дигар асту берун аз марзи ватан ҳунарнамоӣ кардан тамоман чизи дигар аст, чунки муҳити наву ашхоси бегуна касро метавонад ба тарсу ваҳм дучор созад. барои рафъи ин масъулин саъй доранд то ҳамасола сафи иштирокчиёни сабқати сатҳи байналмилалӣ доштаро зиёд намоянд. дар баробари бузургсолон хурдсолон ҳам имкони санҷидани қувваашонро дар чунин мусобиқот пайдо карданд. ҳар як мусобиқа ё чемпионат ё турнирҳое ки федератсияи унифайд баргузор мегардонад на кам аз 200 варзишгар дар он ҷо иштирок мекард. мо ин рӯз тавонистем беҳтаринҳоро дар ин ҷо аз ҷалб намоем ва турнирро баргузор гардонем. чун таътили тобистона аст, ба иқрори масъулини федератсия таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ба ин маҳфил бештар гардидааст. мақсад аз роҳандозии сабқати мазкур ҳам тарғибу ташвиқи унифайд маҳсуб ёфт. طبق تقویم کمیته کار با جامعه ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دو مسابقه و یک چمپیونات جمهوری را علاقه ما در نقشه گرفتیم که آنها را ما تا آخر سال به سربلندان میگذرانیم و در مسابقه بیرون از جمهوری گفته میتوانیم که علاقه ما یک بین نورسان علاقه یک چمپیونات را برگزار کردیم که در آنجا ما اشتراک کردیم و ورزشکاران با سری بلند به وطن برگشتند. علاقه باز مسابقه بین نورسان و کلانسالان چمپیونات های جهان در پیش است که ما علاقه بهترین ها را علاقه از این طولارها و از دیگر طولارها سرجم نموده با مشق دستجمعی فرا گرفته ایستادیم که تا که توانیم در مسابقه بیرون از جمهور پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند برداریم. лозим ба зикр аст ки соли равон дар федератсияи Россия чемпионати ҷаҳон оид ба муҳорибаи ғайрикасбии унифайд миёни кӯдакону наврасон баргузор гардид. тоҷикистонро дар ин ҳамоиши варзишӣ 9 варзишгар, 1 мураббӣ ва 1 довар зери роҳбарии устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, довари дараҷаи байналмилалӣ Баҳриддин Сироҷов намояндагӣ карданд. дар натиҷа ба унифайдчиёни тоҷик муяссар шуд то сазовори медалҳои гуногун гашта дар ҳисоби даставӣ мақоми дуюмро касб намояд. албатта медали тилло ба Муҳаммадшукур Солиҳов мутааллиқ аст. чемпионати
جام برگزار شد و من در آنجا اشتراک کرده سزاوار جای اول گشتم. میخواهم که در این نمود مسابقه ها بسیار بعد اشتراک کرده تجربه خود را بسیار کرده باز و چمپیونات جهان رفته سزاوار جای اول گردم و پرچم بردار تاجیکستان شوم. аз рафти мусобиқа огаҳӣ пайдо намудем ки варзишгарон бо тайёри хуб омаданд. албатта ин дар истифодаи хуби баъзе аз усулҳои муҳориба аён гашт. инчунин ба мусобиқа варзишгароне ҳам ҷалб гаштанд ки аз фаъолияти варзишгариашон он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст. мавриди зикр аст ки дар шароити кунунӣ омӯзондани қоидаи муҳорибаҳои универсалӣ таҳти назорати мураббиёни ҷавон қарор мегирад ва мусобиқаи мазкур бори дигар собит сохт ки то кадом андоза меҳнати онҳо барабас нарафтааст. дар вақти таътили тобистона дар толорҳои варзишӣ ки федератсияи мо фаъолият мекунанд варзишгарон зиёдтар мешаванд, барое ки бисёри онҳо дар вақти таътили тобистона аллакай бисёртар вақти холигӣ бисёр доранд. падару модар ба мо муроҷиат мекунанд ки инҳоро дар толорҳои варзишӣ сарҷам созем то ки аз ҳар як роҳҳои бад ва аз корҳои беҳудагардӣ даст кашанд ва ба тамрин машғул шаванд ва саломатии худро нигоҳ доранд. вохӯрҳои финалӣ дар навъи классикаи пуршиддат гузашт. дар ин нав ки иҷрои усулҳои дасту пой ва гӯштин роиҷ аст, варзишгарон хуб ҳунарнамоӣ карданд ва бештар кӯдакону наврасон аз рӯи ин намуди унифайт қувваозмоӣ намуданд. нуфта намуданд ки сабқати ҷаҳонӣ дар ду риштаи унифайт классикӣ ва лайт гузаронда мешавад. барои варзишкаш пешаи ҳама техника ва қувват дар кораи ман ба ин техника ва қувват дар финал баромадам. дар дақиқаҳои аввал лат бардоштам, аммо ба ин нигоҳ накарда ба мураббӣ гуфтам ки ман мусобиқаро давом медиҳам ва ана ғолиб шудам. дар мусобиқаи дуюм дар ҷои лат гирифтам, боз зарба хӯрдам. аз ин сабаб мусобиқаро давом дода натонистам ва сазовори ҷои сеюм шудам. чуноне ки гуфтем, дар мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ як даста аз ноҳияи ёвон низ иштирок кард. тибқи маълумот дар ноҳияи мазкур ихлосмандони ин нави муҳориба тадриҷан зиёд мегардад. зимнан ин аввалин иштироки дастпарварони мураббӣ Муҳриддин Нарсов маҳсуб намеёфт. аниқтараш онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва ҳатто минтақавию байналмилалӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштанд. мураббӣ ба ҳайати дастаи ноҳияи ёвон варзишгаронеро ҷалб кардааст ки таҷриба доранд. имсол мо дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Обнинск федератсияи Русияро иштирок карда будем. аз ноҳияи мо ҳам дар ин мусобиқа 3 нафар иштирок карданд ки сазовори ҷои аввал, дуюм ва сеюм шуда буданд. айни ҳол мо машқҳои тамринҳоро хубро зиёдтар намуда умед дорем ва ки оянда дар мусобиқаи берун аз ҷумҳурӣ иштирок намуда парчами ҷумҳури азизамонро баланд бардорем. мо барои минтақаони иҷозат додем ки то ки варзишгарои беҳтаринашонро бар ин ҷо сафарбар созанд, то ки як такони шавад барои варзишгарон аллакай дар ин ҷо аз минтақаони дар ин турнир иштирок доранд ва ман фикр мекунам ки варзишгарои мо аллакай на ки дар шаҳри Душанбе, дар берун аз шаҳри Душанбе, дар шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳо бисёр фаъолона тамрин кардисанд ва чӣ хеле шумо шоҳид будед. имсол мо дар мусобиқаи байналмилалӣ тавонистем ки аз ноҳияи ёвон 3 варзишгарро сафарбар созем ки тавонистанд ки варзишгарони чемпиони ҷаҳон шаванд. омода кардани доварони дорои тахассусӣ дошта, тарбия ва ба воя расондани варзишгарони лоиқатманд низ аз нақшаҳои дурнамои Федератсияи ғайрикасбӣ Унифайт маҳсуб меёбад. дар ҳоли ҳозир филиалҳои федератсия дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳру Навои тобеи марказ амал мекунанд ки даҳҳо кӯдакону навраснонро ба омӯзиши Унифайт ҷалб карданд. аммо асоси кори эшон дар бо муваффақият ширкат варзидани муҳорибачиён дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта эзоҳ мегардад. илова бар ин ташкил ва қабули сабқати осиёӣ ва байналмилалӣ дар ҳудуди кишварамон ҳам аз нақшаҳои дурнамои федератсия ҷиҳати баланд бардоштани малакаву маҳорати варзишгарон ба шумор меравад.
духтаро ба варзиш машғул шаванд, саломатиашон хуб мешаванд ва баданашон обу тоб ёфта мешавад. дар федератсияи мо ҳам писарон ҳам духтарон баробар фаъолият мекунанд ва дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурани духтарон дар қатори писарон вазнҳои худро доранд ки баромад кунанд ва мо имрӯз камтар дар ин ҷо духтароро мондем, барое ки барои мо маҳдуд буд одами зиёд мондан варзишгароро ва дар дигар мусобиқаҳо мо пурра духтароро дар вазнҳое ки аз тарафи федератсияи байналмилалӣ ҷудо шудааст, мо пурра онҳо дар он вазнҳо духтароро пурра дар вазни худашон монем. ёдовар мешавем ки клуби инноватсионӣ ва фитнеси Крокус фитнесро сарвари давлат 17 октябри соли 2022 мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар ин макони барҳаво маҳфили унифайд низ ташкил дода шудааст, то алоқамандону ихлосмандони ин муҳориба дар таътили тобистона ба омӯзиши нозикҳои он ҷалб гарданд. ҳар як федератсия ки дар толорҳои хуб ва толорҳои зебо намояндагии худро мекушанд ва группҳои дар он ҷо фаъолият мекунанд, барои федератсия як пешравӣ аст. мо ҳам тасмим гирифтем ки дар ин зали бисёр бадбоду ҳавои зебо гурӯҳҳои худро яъне аз намуди унифайд ташкил кардем. дар толорҳои бадбоду ҳаво вақти варзишгар тамрин мекунад, ӯ бисёртар дар як сатҳи олӣ тайёр мешавад, барое ки дар ин ҷо аз ҳамаи ҷиҳат шароитҳо муҳайё аст, ҳам аз оббозӣ, ҳам аз фитнесҳо, ҳам аз ринг, аз дигар намудҳое ки барои варзиш даргор аст, дар ин ҷо ҳама муҳайё аст. мо ҳам тасмим гирифтем ки намуди мо яъне намуди омехта аст, дар ринг аст, ҳам дар болои татамин аст. дар ин ҷо мо мусобиқаҳоро гузаронем ва варзишгарони мо дар ин ҷо тамрин кунанд ки то ки берун аз ҷумҳур мо ягон мушкилӣ барои варзишгарони мо пеш наояд. маврид ба зикр аст ки моҳи гузашта дар федератсияи Россия мусобиқаи ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайд миёни кӯдакону наврасон баргузор гардид. дар натиҷа ба унифайдчиёни тоҷик муяссар шуд то сазовори медалҳои гуногун гарданд, аз ҷумла муҳаммад шукур солеҳов медали тилло, дамир маҳкамов, самир маҳкамов, аҳмад дӯстмуродов, умарҷон дилшодзода, муҳаммадҷон қурбонов дар вазнҳои хеш медалҳои нуқраро ба даст оварданд. се нафар шогирдоне ки дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри омски федератсияи Россия иштирок карда буданд, Қурбонов ҳоҷи Муҳаммад сазовори ҷои сеюм, Бозоралиев Муҳаммад ки имрӯз дар ин мусобиқа қаҳрамон шуд сазовори ҷои дуюм ва Солиев Муҳаммадшукур сазовори ҷои аввал шуда буд. طبق معلومات در موسم نو سال 2023 موربچان تاجیک را چمپیونات جهان میان نورسان و جوانان و بزرگسالان منتظر است. با معین نمودن بهترین ها و قدر شناسی آنان با مدال و دیپلم و جام، مسابقه برای دریافت جام کراکوس با اونیفایت به انجام رسید.